салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нарх ТG. Салом алейкум ака. Дарозатон як бор мехамонем. Ва алейкум ассалом. Паҳмии дароза 5, баландиш 3. Нархи дароза 12000 сомон. Ана листои талшина 1.8 қати, профил 4x4, доставка установка ва тамоми территорияи вилояти Хатлон. Доставка тамоми ами территорияи вилояти Хатлон да, шаҳру ноҳияи ами вилояти Хатлон, доставка установка. Чакаш бесплатно, бепул. Хисоб қирған. Даруни шаҳр бепул. Ами даруни шаҳр, аз шаҳр биромад ва дополнительно телефон мешад. Ёш харакат. Паҳмии дароза 4, баландиш 280. Талшинаи материал профило 4x4, 4x6, талшина 1.5, лист 1.5. Нархи дароза 7000 сомон. Шам хел доставка установка да дарунш. 3.5 ба 2.70, нархи дароза 6500 сомон. Паҳмии дароза 4, баландиш 2.70, нархиш 8000 сомон. Ҳамаш материали ғавз кардем. Ин дароза паҳмиш 4, баландиш 3, нархаш 15000 сомон. Бо сифати баланд тайёр кардаги, ин хотир камтарак нархаш байд. Хоб, размери дароза паҳмиш 4, баландиш 2.5, нархаш 3500 сомон. Талшинаш қалай? Талшинаи 0.9. Паҳмии дароза 3.5, баландиш 2.5, нархаш 3300 сомон. Талшинаи 0.9. Ана паҳмиш 3, баландиш 2.5, талшинаи 0.9, нархаш 3000 сомон. Он хес савдо мешавад. Паҳмии дароза 4, баландиш 2.80, полни талшинаи 1.6 қати, нархаш 5500 сомон. Паҳмиш 4, баландиш 2.5, нархаш 5500, талшинаи 1.3. Я параи дарозаи, масалан фаҳмо шавада, бо я параи дарозаи. Чи 4, параи дигариш тагишта. Акай решетко там. Решетко барои трезо, перило, барои лесинсо, решетко квадратошон 330 сум сар мешаванд. Перило квадрат як пагони метршон 450 сум сар мешаванд то 700 сум.
Перело пагони метршон яъне профил будагиёш 950 сум. Ана нержавик 550 сум, 650 сум. Ду намуд ду вариант ҳастай. 550 сум, 650 сум. Я он хеле доставка установка аз монай. Хо бурда часпонданаш ҳам қадар. Ана решетка квадраташ 350 сум. Прутоки 10 кати. Farkış neyse, hamaş parametre sunmuşlar. Hammash pagoni metri hisob mishod. Pagoni metrishon 550 сум. Takroran guftim. Darvoza 5 ба 3 размераш. Hammash talshina 1.8 qati. Narxi darvoza 12000 сомон. Калиткаш отдельный. Размери дарвоза 4 ба 2.70. Нархиш 6000 сомон. Съемка. Каменкай нишаст. Размериш д фаҳмиш д. Нархиш 450 сум. Мен беседка. Фаҳми дарвоза 4, баландиш 3. Талшина 1.8. Нархи дарвоза 13000 сомон. 13000 сомон. Талшина 1.8. Adres bakalım. Adres Şahri Boxtar, Bozori Hoji Sharif, nazdi Moşin Bozor. Numaroton? Rakami telefonunu 104 88 88 77 554 88 88 77. WhatsApp hastayım mı? WhatsApp qati payvastan. Har dem nomeru ba WhatsApp payvastan. Tamam. Tamam abi. دوستانی عزیز در کانال مهمون باشی حتما زنگولش قطعی обуна шавиду یا лайк قطعی دستگیری کنید. نرخو یگون چی در کور باشه با کامنتری نویسید. همه وقت از ما حرکت از الله برکت.